Барбов бисёр меҷаки гушнаи доҳоям нодида мара и бозида таланту маҷбур кард дод боля да гапум эсту мешканам гаданта мекану қаната метрошум асарта мерасим асабта твори масача биёртада нести бозӣ кард аввал ассалом касе ҳасти нести қисара гушки иҷа гапи чафайда корне стил ма калон шидам да кучаи бесвет сифи ҳафт будам якм бор да гӯшам расидре баса марам митахаб дидам ки касои ҳақ мегуфтанд да тори ҳақ рида боварӣ дорам бисёри ёгам ма фаҳмидам касои мара би мегуфтанд ози фаҳмегам Yo, bita boloj bit, jag bruk bibam bit, mekanam bimbe, ata bitera bisjori bab dit, bekana bis maradis, biza artist, biza maradis, ma memonum hamija intizorit, assalaki mata bio baromatka. Прикольни, стахата дози да приколи, ту подвала бромади ки монди да таги колинчо, наметуним раман када хама твамоне да и, бароки ма нестем за рулем, а ты не стигаи, ей. Трама да иджа полюбе мекана бео буру, кадимата да хайота да батл харифа на метуни зани гуру, царат гуру, тарафи мара надида да бураму на будуру, ехуш буру, кадима боша круг, нигока. замин дар гирди офтоб бо суръати 108 000 км/соат чарх мезанад, лек суръати интернети Сатурн онлайн бо 20 сомонӣ 5 мегабит секунд кор мекунад. яъне шумо 20 сомонӣ медиҳеду 10 гигабайт интернет бо суръати 5 мегабит мегиред. тарафҳои мо аз 20 сомонӣ сар мешаванд. аксияи мазкур аз 10 сентябр то 31 ноябр давом мекунад. телефонҳои мо 227 81 64 ё сайти planeta.tj. Ты да хидат боварӣ дорӣ, боварат дора як ала одам, не ки марам ай бохтар тепа иҷа бой додани наомадам. Ҳамин қадом ҷанид барои 20 000 на дарон овостаанде ҳаму 20 000 май кисам хидам тидаметон. Это беақли шухид кардам, ма хидам як студентам. Ман нав сарш кардам, и уже сеюм даврае, и уже сеюм шай, у ду дигаш да қаврае. Ҳавлай, ай пуштат, мумкин ки уже тир кади, брука пир кади, махач и чир каби. Рубо я бор макори мекунад дубор, сеюм бора меғала да қапкон. Рай реп хоки ай пили чанга, не ки ба омадани ма и хоки кафел меша. То то мара мебари уна у қошои сиёрус мадорит сафед меша. Мусорка питачоки тв кентакот, мама ама криминал на меган тентако, аруста капида аблава ранги мардако, ҷои маем тда умуман ҷонест акон. Сапер ҳайронамон ки чӣ баи хеле тайёрӣ дида омад, ма ҳайрон мекунам увоира ки ба ман бовар накард. Ты хидат хит кадӣ аллакай карерат сух, бедушманӣ ҳамада дӯстӣ хоҳонам ҳамада сух. Ма хостам мулоимтараш кунам и бобой нашава хафа, не ки аки баъд и натури талхай касе мекафа. Ту пешакӣ тайёр ки ман миёмам месӯза капат, бародаро боши саломат, ҳамада раҳмат.